салому алейкум дӯстони азиз, созе нағзен саломати хубай бисёри бад хоҳиш карда буданд ки нархи навои мошинаҳоро гап занен, мошинаҳои дарздузира ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Бозори Корвон, саршавии бозори Корвон рӯ барои парковка мағозаи ҷаноме оригиналаш ҳами фирма кати заводаш кати прямой кор мекунанд. Баъд хубиш медонен чай бо корти алиф шумо да насия метиҳан, яъне қарз метиҳан. Ина маҳрамат тамоми намуди мошинаҳои ҷанумеш ҳам ҳастай, не хел брендои машҳурам ҳастай. Хулоса ман иноро ҷудогона навор мегирам, мефаҳмонам то на. Баъд хубиш медонен дар чиай? Ино хучонакай Рустам ҳам хучон устоян, ҳам шогирдчон духтарак устояй. Ина чӣ намуд проблема мешавад дар мошинаҳои шумо? Биёрен инҷада соза мекунен. Марамат беҳад баъд мошинаҳошон медонен хубиш чӣ будай духтарако? Кафолатшон хеле зиёд аст. 2 сол 3 сол вақте шумо айҷа харид мекунен ку 2 сол 3 сол гарантиятон метиҳан, мераванд бисёрша хичон дар ҳамун ҷошон соз мекунанд. Хоҳен биёрен, хоҳен ҳами занг мезанен шона рафта бепул соз мекунанд. Хулоса тамошобинони азиз, ҳатман нависен шахсоне ки доставка мехоҳанд, ино доставка дар тамоми ноҳияҳо доранд. Касоне ки дар ноҳияи восе наздика дар уҷа мағозашон ҳастай, метавонед ина бозор даед на? Бозори Султони Кабир. Бозори Султони Кабири ами ноҳияи восе даян, метавонед рафта ӯ ам ба амин номая мағозаи ҷонами ба номи Зоҷе. ба номи Зоҷе, ба номи анаи брендай. Хулоса рафта аз уҷаам бинен, рақамашон ҳаст, нависен, маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен. духтаракҳои азиз нигоҳ кунен, тамоми намуди мошинаҳоро ҳозима аз мағозаи акай Рустам нархош кати шумо да мефаҳмонам. Ина каседа дар корай биёен нархошон беҳад дастрасай, бори хичоная дасти аввалай. Ина миё чӣ хели мошинаян? Намино И фирма Зоҷе япаҷон авирлокаш. Ози дар ами авирлоко ай ҳама фирма бақувваттарин ин фирмаи Зоҷе. Ира нигах ҳеҷ хел бақуввата ягон фирма Ҷак, Брус ё авилоки қолиндузак надорад. И қолиндузак ҳам аста? Қолиндузак қолинам медузад. И барои қолинай фақат. Баъд ина иш ҳаста, и ҳам ами фирма япаҷон. Ами фирмаи материалай чориштагай тамоми запчастша дорун ба тамоми қувва кор мекунад. 3 соли дига гарантия дар тамоми ҷош аст. Диден 3 сол гарантия. Ча хиндак мекунад, вентилятор дорад. Ҷои зарядмонии телефон ҳам дорад. Беҳтарин. 3 сола гарантия ҳам ҷош. Парташа паҷон инами светай. Инами светай ай дига парто фарқ мекунад. Бо парта дора катиш чанд сомае? И апаҷон 5400 сомона бо муомила дора. Зависад. Бо арзон мешавад. Тамошобино борои оригинал. Арзонтар мекунем бо тамоми запчасташ сӯхтакам ба калаи муай. Гарантия. Беҳтарин. Диден 3 сол гарантия. Бепулай. Диден 3 сол гарантия. Тули 3 сол соз мекунад. Ина шама паҷон ами фирмаи Зоҷе. Фирмаи Зоҷе ин мошинаи прамои строчка медузад. Як хати рост. Хатиш ина бо на қадар чизои падарка дорад. Ай дарини хиди ами фирма. Ина лапкаи чизо ҳамаҷон ёш ҳама ё падарка ай хидиш и беқайчиша. Беқайчиша иша мотораш дора хели хича. 3 сола гарантия дора яма? 3 сола дар тамоми ҷош. Ай чанд пулай? 3600. И барои дузанда мешавад, тамоми намуд куртаву материала медузад. Мешавад кадом дузанда агар ин або апай моирара бишноса, най дузандаи сиамамола фарқ. Аксарияти дузандон бишноса. Я бор ҳамдам роҷа кунда ай бурдаги да сехи ҳамун установка кагим. Ина диден? И бисёр машинаи хубай. И беқайчи шая паҷон, ин қайчидор шая. Авреска хидш ришташа мебара. Беҳтарин. 4300 сомон. Аваиш чанд сомон? Иш 3600. Ино парта доран катишо? Ё парта доран, партошон афаҷон чизай. Ин модели пешинаша ин ҷози дукони майдатар ки ҳастай, ҳама ёро установка ка наметавонад. Усталшам фарқ мекунад дига модело. Хишруай. Ина тамошобино мошинаҳои бо қуввати брендови агар хоҳен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен. Бозори Корвон тарафи шумо аз тарафи пажарка мешавед, не рӯ ба рӯи нигоҳ кунед, рӯ ба рӯи парковка саршавии бозори Корвонай мағозаи ҷониме, мағозаи акай Рустам марҳамат метавонен бо биёен аз наздик бинен. Иҷада беҳад интихоб бисёрай. Ира бинен ҳама намудаш аст. ҳозир дигар наворда бо ма шумода мефаҳмонам. Ина духтарако боз ҳам як модели дига бо хоҳиши шумо дар бораи ҳам камакак маълумот битен. Ин шапаҷон фирмаи Магияй. Фирмаи Магияй 3 сола гарантия ҳам дорад. 3 сол гарантия?
اگر نمی بلوک همی چیزاش در سوی چی پرابلم ای کد ای طرف فیرما بپوله بهترین اپاجون ده نمود دورا سورت یک سورت ده دورا این اریجینالی توزه شای اپاجون اریجینال توزه شا نگاه که پشه اینه تیفون تایجه بیورا پا پشه نگاه که شتم دورا اریجینال توزه بزرگ اپاجون امیره پدلکش هسته نرخی همین میگن مقصد فن نخری نپو این اریجینالی توزه شای پدلکا نیست تماشابینا نگاه کنین سورت یک ایدی فرق میکنه تو میتنوش همش فرق میکنه тамошобинони азиз мошинаҳои бақувват сифатҳои беҳтарин бори оригинал гирифтанӣ бошанд ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ина мағозаи ҷануме саршавии бозори корвон даян рӯ ба рӯи парковка даян иҷода тамоми намудуш ҳастая бо медонед хубиша дидена 3 сол гарантия дора ҳангоме ки мошина вайрон мешава хичон аз ҷониби ҳамин фирмашон рафта соз мекунанд шумода метиҳанд чизи шида паҷон то 3 сола ҳамин чиз начоти блок чизи шид ба дукона ёранаш ай тарафи хидмон сервисиш бепулай мере хонаш дай корхонаш дай бепул чиз мона ҷобаҷо мекунем метем муҳлати возврат ҳам дора дар ами кадом апай маъқул нашид ами моли мо то як мора муҳлати возврат дора канаас тамошобино дидена чихе имкониятҳои васеъ дора ин нуқтаи савдо ҳам бори хуб дора ҳам нархҳои дастрас доранд ва ҳам дидена гарантияшон чихе зурай хулоса иҷода инемиё чианд иш ҳама вирлока фирмаи ҷасаяпа тамоми намуди фирмаша дорум и фирмаи ҷасаяпа ё чанд пулаян иш 5400 сомон ай авилокои фасон авилоки ҳам чориштагаша дорум ҳам панҷиштагаша иш авирлокша япаҷон ина иш мошинкаша ҳами фирмаи ҷаса комплект ай ҳамаш аст хоҳем комплект када мегирен тамошобино ина брус и фирмаи бруса япаҷон и қайчидоршай р1000 3750 сомон инаи 55 шай ё оригиналан тоза оригинал штамдоран апаҷон иш 55 шай 3400 сомон ина иш боша авирлокшай қай авирлокумон ҳамай намудиш сеноошон ягай фирмош ай чанд сма сар меша авирлок аки калоно арзон апаҷон ай севнимазора сар меша то 6000 ра дорам беҳтарин тамошобино дидена мошинои фасон хоҳен авиллоко хоҳен ҳатман инами нуқтаи савдо биёен цех мекушоен барои хитон мегирен духтарако бовар кунен гарантия доранд кафолатшона дидена 3 сол кафолат доранд баъд борошон дасти аввал ай моли хичонай ина бо нархи дастрас метавонанд ки шумода пешниҳод кунанд и чанд пулай шам авирлока паҷони ам авирлоки ай фирма ай мошина сено ягай ҳамаш комплект то мошинаш то авирлокуш дорам метавонанд комплект карда гирен духтарако дидена партошкати беҳад хуб имконияти хеле зиёд дора бренди анами ҷануме ами магазини ҷануме рӯ ба рӯи парковка саршавии бозори корвон мағозаи акай рустам рақамашон ҳаст дар рӯи экран чӣ саволе дорен доир ба анами мошино метавонед муроҷиат кунед рақамашон ҳаст тамошобинони азиз анами намуд мошинаҳои дарздӯзии бренди ҷануме оригинали японскиш агар дар кортон боша ина худи магазини фирми нишомадагием тамошобино саршавии бозори корвон даян ани бренд кати завод кати примои кор мекунанд оригиналша доранд марамат нархошон аз 1200 сомон сар мешада ина бинед тамоми намудуш ҳастай аз 1200 сомон сар мешавад то 3000 сомон бачи хеле ки гуфтан ҳози паделка беҳад зиёд омадагай лекем ки аз ами фирмаш худаш хариданӣ бошен ҳатман анами нуқтаи савдо биёен мағозаи ҷануме саршавии бозори корвон ина нигоҳ кунед рӯ ба рӯи парковка диден анами нуқтаи савдо мағозаи акай рустам ма рақамашонам мемонам бо чӣ саволе дорен метавонед ки мустақилона аз хичон пурсен доставка доранд ино кафолат доранд ино паҷон 2 сол кафолат дар тамоми ҷошон доранд диден тамошобино 2 сол дига гарантия дора чихе хушруван ира тамоми функсияра доранд бисёр ай 12 намуда паҷон то 34 намуда шаст ина ай 12 намуд ами духт то чанда то 34 беҳтарин дидена ишаишта фасона бачи хеле гуфтан ҳози паделка биромадагай чихе фарқ мекунен паделкоша паҷон ина ниё паделкан амиёра ина нигоҳ кунен апо хоҳаро ҳаматон ба диққат гӯш кунен амиё ҷануме нестанд дар бозор фир мегарден ира нигоҳ ки ина дар мо масалан ина ак менавиштагиай дига дуконда мерай амира чери навиштагиай шуморо дар бозор таъриф мекунанд ки ино мақсад ай ҷануме да хубай ба чӣ хотир мегӯям то мита хубай ки ё мақсад вақти ира фурӯхтанд во фоида ба даст бисёр меёранд ино аслан мо да арзона напа
то 950 сомон наметем тун. اینا دیدین Ира да тамошо бозор апа тариф тон мекунанд ки ина иҷо оҳанай риштабрак дора риштагзаронак дора ино апаҷон ҳамашон мошинои қакачсваи нағзӣ надоранд. Иёра нигаҳ кунен апаҷон ки ягон адрес надоранд. Ана аки ҷаномера нигаҳ кунен. جانومه оригиналаш тамошо бино оригинал ки ҳастай апаҷон ина нигаҳ кунен ки тамоми адресаш ҳастай. Ина دیدن شтрих кодош ҳамаш ҳаст دیدن ҳамаи тамошо чизош бино чизи оригинал ҳамаи чизош навиштагиаи завода ин мақсад бренд аёхӣ. اینا Агар ин ё апаҷон агар ино бренд бошанд дар як бозор чанд ном намешаванд. Меякта инашай паделкашай тамошо бино нигоҳ кунед ранги авай бировардаган номоша ҳар хела леки паделкай ҷанумаи оригинал хоҳен биёен инаи шамина нигаҳ ки дизайнаш дигаи ҳамун номай. Баъд бо инаи ша нигаҳ кунед напо. Бозор дози ҳами ҳила бисёр шидагиай. Инаи ша нигаҳ ки сохти ҷанумаи сохтагиай инаи ҷали навиштагиай ҷуки. Дидем Бо ҳамида тамошо ҳаста ки навиштагиай ҷанумета. Шумо бозора диққат битен ҳами мошина ҳамун чизай. Не ки чанд ном дора. Агар ин бренди бақувват боша иҷозат намета ки ҳар номаш бизанад. ё паделкаян ана ино оригиналана Ино оригиналана. Оригинал ина хичун заа. японски оригинал тамошо бино 2 сол гарантия дора ина марамат метавонен бо биёен аз наздик як борак хитон биненда хай бо дузандо хичун мефаҳманд ки кадомаш чӣ хелиай ина марамат касоне ки истифода бурдагиян медонанд ира бинен тамоми намудуши нуқтаи савдода ҳастай инам чӣ хеле гуфтан аз 1200 сомона сар карда то 3000-ра ҷануме метонен оригинал аз анами нуқтаи савдо гирен паделкоям ҳаста ина касе ки хоҳиш дора марҳамат доран ё фурӯшдан то 950 сомон 950 ози дар амиёра дар бозор апаҷон таъриф мекунанд то 1300 то 1400 амефурӯшанд кадом ё амо одамода маъқулай ина марҳамат биёяй дукони ман 950 гира ина ёро 950 метиҳанд чӣ саволе доред марҳамат рақамашон ҳаст муроҷиат кунен ина тамошобинони азиз дидена ина ин намуд авилокои майдаш ҳастай нархошунай чанд сум сар мешавад нархош ина иш фирмаи ҷасай апаҷон 900 сомон иш фирмаи бурусай иш кришкадорай мусор пусор даронаш намедрояд и качестваш бо нисбат ба ово состарай иш 1050 сомон баъд бо ина иҷа дракон дорум иша бисёри дузанда мешиносад бози популярниш амие дракона не ки иш арзонтарай и чанд пул я мошинаи нағзаи 800 сомон 800 сомон беҳтарин ина авилок мепурсида бошен духтарако мехоста бошен ҳатман мағозаи ҷаноме биёен бозори корвон саршавии бозори корвонай рӯ ба рӯи парковка тамошобино плакатчон ҷаноме навистагиай мағозаи акай рустам биёен ина аз наздик нарх наво кунен бо ина ваёе ки гуфтем ку бо ягон суми арзон мешада ина марамат бо муомила дора охи тамоми намуча чизе дар курайтона чи комплект чи ҷудогона ҳама намудуш ҳастай бо гарантиёшон катем ҳам дорам падарко мақсади зависай клем дорад мехоҳа лампичкашон метем найча сузан руған хели чизо беҳтарин тамошобино дидена доранд ин чизо мода бесплатна бо шумода туҳфа метиҳанд ҳангоме ки харид мекунен аз ин нуқтаи савдо ку бо туҳфатон метиҳанд ана баъд мошинаи дастӣ ҷаноме японски оригинал ина иҷада дастӣ ҳастай диден нав и чанд пул бошад и 1100 сомонай бо муомила оригинал дорад истифода бурдагинес фирмаи ҷаноме японски тоза пачка ина марамат тамошобино омада аз наздик бо бинен